салому алайкум бародарони қанду наботу қурутум. хоб як фикрҳои худма оиди амин шахсият ин амирӯза видеои ма барои бобои қанд аст. ин атветияк хатима ягон видео обращен як ман як шахси холис ҳуқуқ дорам ки фикри шумо баён кунам. ин мега ки қатима атветияк наку ман ҳамчун шахси холис ҳуқуқи хидма ана ба кор мебарам да, яъне ки шахси холис фикрҳои худша мега. мо қабул дорем шахсота бугу шербача фикрота гап зан. ба кадом хотир? ба хотире ки имрӯз интернет як майдони васеъ, ҳама чӣ бигем, ҳамаи синни сол истифода мебаранд интернета. маъқул ини рафтор ними суханҳое ки худат гуфтагӣ на дар шаъни ту мезеба, на дар шарафи ту мезеба, ай ҳама асос пазор барои синни соли тиай. пазор дар синни соли ман будаа. бобо синни солаш ай 60 боло вақте ки сухан мекарда пазор будаа. ай ноҷавонмард сухан мекарда боборо насиҳат мекарда. гӯш мекунем. период фарзандои худат, ай бародарои худат, ай хештабори худат бисёр хоҳиш дорам ки як маърака кунанд, сари як пиёлашохта файрод кунанд. ҳам телефона ай дасти худат ба хоҳиша ба зурят ба як кор бигиранд ай дасти. ин мегуфтае ки ин бача бо аввалаш ки ман ответ нати. охи ту ман на видео ти гуфтам. тура ответ? тура ман фикрома баён мекунам, ту фикрота баён кардӣ. я маърака кунем дар ҳалқаи хешу табору фарзандо ҳамин телефона ай дасти ту бигиранд. указани додаистаи, указани додаистаи номухтарам. аввал ту бугу ки ба ҳама бозӣ кардӣ, баъдами шер бозӣ накун. ай пеши шер чиро гирифта мешавад? ту гӯш гава. оли биёхай давом битем ку чӣ гуфтаистда? мефаҳмида боша худаш. ин худованд шоҳида як маротиба дар дуни риф майдабдим як ҷанҷол хатикин кадом блогер кадаги будӣ. дар ҳамуҷа ҳам ҳамин суханои қабеҳ ма фалон мекунем чӣ мекунем омадим кӯдакои ё 4 ё 5 се кас ҷоя тамошо дошта гӯш кардиста будам. ман ҳамуҷа гуфтадим ин худата як ман бирота меомиям мегӯм рута лахча наку. замони факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳру печат омадага. рута лахча наку. фаҳмидӣ? факту ҳуҷҷат хати гап зан. номрӯи ма дунё номрӯи мара медонад. дунё номрӯи бобоша медонад. ягон блогер номрӯша намемонад. яки ман номрӯма медонам. хайр рафтем далши. аллоҳ ай ҷамъият шарм ка ай синни солу дайриши сафеда охи мегӯм ман боби блогероим ман шахси рӯзгордидаим ягон майда айб шарм надори худат. ту номуҳтарам ягон айбу шарм надорӣ ки бобош қати санаман дорӣ. ту гиҷора дида. ту оли ҳаму давиданта медониву уфтоданта намедонӣ. хайр рафтем далши. ҳамин хоҳиши ман як бор дигар ба ҳама хештабори худат ки як коре кунанд ки худат дар ми интернет рад. аку ма а интернет намерам. ма а интернет намерам. фақат ту да я насиҳат мекунам. фаҳмидӣ? хотиру ҷамъ тар тақсим синус косинус тангенс котангенс. ма а интернет намерам. фақат ба ту ҷавони номуҳтарам аввалш ки қати бобош сарбасар нашав. қати шер қати дими ҳама чиз бозӣ кардӣ. қати дими шер бозӣ накун. ба ту гуфтанӣ ҳастам ки навасаи қанди бобош ачкиёта бигӣ тоза ка аввал. ачкиёта бигӣ тоза ка. фаҳмидӣ? диём бинита сах битак ба бинитам тоза кун ки дамат гирифтаиста дар вақти видеокунӣ. ҳеҷ вақт сар ба сар нашин одамои рӯзгордидара. оли ту иҷада бошӣ мо болода расидем, нуқтаи болода пухтем расидем. вақти усн рафтан мунай. ҳакчи ҳамин ту ай
ай ютуб бара ма бирамам ку ҷои ту кушод намешава барои ки ту ҳамқа ақл дорӣ бини та сахт батак тоза ки ношикри бини гирифтагид ба видео ку худо раҳмати файзи сулаймон рафт ҷое ки кушод шуд хотираҳош монд барои ҳамин ҳурмати худона бидонем чақа нашав ҳозирка ответ бомбари ответ нати ман видеота нав дидум мара кадаме ассалому алайкум бига ку ма ва алайкум ассалом мегумуш хай чӣ бугум тура телефонша бигире худша интернет бирава ту худут кӣ худут кӣ сар ба сар нашав зинда бошем шерои нар бобӣ кае ки интернет мерава дар ҳамун интернет эълон мешава ки бобӣ аз интернет рафт чун ҳазрати азроил меам мегира меравам аз интернет навсегда так что братано ором шед зинда бошед